Бародарон, S21 овардагим, 5-6 та S21, ина ҳар хели цветои, ҳар хелаша нигоҳ кунед, тамошо кунед. iPhone 80 таври 28 30 тагаш мондаги, бародарон, тамошо кунед. На коми телефона магазин акай спон аяма диконда 400 сум, 500 сум арзон мета, кредит мета, бефоиз мета. Шумо телефони сӯхтагӣ, шикастагӣ, рехтагӣ, кандагӣ, экранвайронро биёрем, болоштунте запчастҳоро битен, ман қабул мекунам. Телефонои пачка пачка тунтина, бардоро, тамошо кунед. Бор омадагӣ, айна Redmi овардагим, Redmi Note 10, Note 11, Note 11s, Redmi 10A, Note 11 Pro, Note 12, любой хел телефонро, бардоро, овардагим, а 41, а 51, а 31, Honor 50, любой чиро овардагим. Шумо телефони сӯхтагӣ, шикастагӣ, кандагӣ, рехтагӣ биёрем, болои сумтен телефони пачка пачка тутун, бардори, на марҳамат, любой хел телефона дорем. Номеромон 107 89 18 18. Семечка чоқу занг назанем, бардору, семечка чоқида гап назанем, семечка чоқу занг назанем. Кадом алиш кадна, алишида пеш бем, ба телефон занг назанем, мақсад гап намезанем алишида. Кадом мехари, харидору занг занем, доставка 25 шаҳр на вилоят Хатлон айшот мо доставка бепула, панҷ намуд карта дорем, бародари ғариб. Кадом мехарем, доставка любой ҷои Тоҷикистон бепула. Нигоҳ кунем, бародари ғариби, гапи именно барои шумо, ки дар Москва бениҳоят, бародаро, телефон қиматай, дар Тоҷикистон беҳад телефон арзоне, бародаро. Нем чехоли, нами чехоли ҳам телефон дар Москва, бародаро, 80-90 сомони худ мо мешава, ҷа 15 сими рехтаги, ҳеч ка намехара чехолаи. Намарама, тамошо кунед коми телефона инҷа, номерои мони 107 89 18 18. Бародари ғариб, нигоҳ кунед, нарх нои телефоно, бохабар шин. Кадоми барои бача мегири, барои бозӣ кардан надорем, 500 сима, 600 сима, 400 сима, 200 сима, любой хел телефон ҳаст, бародаро, марҳамат, ина номерои мони 107 89 18 18. Кадом дар шаҳри Душанбе занг мезанем, алиш карданида, аз шаҳри Душанбе занг мезанем, алишида, бардоро, ай пеш биин, мақсад ай пеш гап мезанем, алишида бихарен, доставка любой ҷо бепула, бародаро, ина марҳамат. Дар Ютуб, бародаро, телефон тиҷа, Ютуб канал дорум, дар Ютуб телефон тиҷа барфои тоҷикӣ бизанем, бародарои Тикток. Ман хел, бародаро, мақсад Тикток надорад, Ютуб дорад, Ютуб да телефон тиҷа барфои тоҷикӣ биза, унҷам айфон овардагим, 28 таги айфон мондагия.